ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбаси барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова ва Суҳробшоҳ Давлатзода. Салом. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Файзов. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Файзов Ёдгор Доёрович аз вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Мирзонобод. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзонобод Алишер Худобердӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 ноябри соли 2021 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Назарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Назарзода Ризо Шодӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон озод намудани Зуҳуриён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зуҳуриён Холмурод Абдулло бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан аз вазифаи раиси суди ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Мирзонобод. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзонобод Алишер Худобердӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Назарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назарзода Ризо Шодӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 5 ноябри соли 2021. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 ноябри соли 2021 дар бораи директори муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ таъин намудани Сатторӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Сатторӣ Далер Абдумансур директори муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вазорати корҳои дохилӣ ба вазифаҳои масъул таъин гардиданд барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Амирбекзода Назира аз вазифа озод гардида ба ин вазифа Асламшоева Нилуфар Давлятназаровна таъин гардид. мутобиқи моддаи 9 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтори марказии вазорати корҳои дохилӣ шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва сардорони воҳидҳои дастгоҳи марказии вазорат тағйироти кадрӣ намуданд. зимни мулоқот президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои ба вазифаҳои масъулиятнок таъин гардида дастур доданд ки дар чаҳорчӯбаи қонунҳои амалкунанда ва оиномаҳои хизматӣ фаъолият намуда бар зидди ҳама гуна ҷиноят ва қонуншиканӣ мубориза баранд.
бо дар назар дошти авзои печидаву мураккаб ва пешгӯинашавандаи минтақа, таҳдиду хатарҳои фаромилӣ, қучуқи маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккил дар таъмини амнiyatu суботи кишвар бо масъулияти баланд муносибат намоянд. дар замони ҷаҳонишавӣ донистани забонҳои хориҷӣ ва истифодаи технологияи муосир муваффақияти ҳар як роҳбар ба ҳисоб рафта. дар пешгирӣ ва мубориза алайҳи терроризм, экстремизм, қучуқи маводи мухаддир, силоҳ ва маблағгузориҳои гурӯҳҳои ҷинояткории экстремистӣ нақши муассир дорад, таъкид намуданд пешвои миллат. дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ аз содиршавии ҳама гуна ҷиноят ва боло гузоштани манфиатҳои давлату миллат аз дигар манфиатҳо аз мавзӯъҳои асосии суҳбат буданд. ҳар кадоми шумо кадрҳои ҷавону ояндадор ҳастед, таҷрибаи корӣ доред ва ҳамчун мутахассисони касбӣ шинохта шудаед. бо мардум робитаи наздик дошта бошед, то дар ҷомеа соҳиби эҳтирому обрӯ гардед, таъкид намуданд сарвари давлат дар фарҷоми мулоқот. пагоҳ 6 ноябр аз қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 27 сол пур мешавад. ба ин муносибат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони шарафманди мамлакатро бо паёми шодбошӣ таҳният гуфтанд. ҳамватанони азиз, қабули Конститутсияи Тоҷикистон ки дар роҳи бунёд ва рушди давлати навини тоҷикон нақши сарнависоз дорад, яке аз дастовардҳои бузурги даврони истиқлол мебошад. ҳамаи мардуми сарбаланди Тоҷикистонро ба ифтихори ин ҷашни фархунда самимона табрик мегӯям ва ба хурду бузурги кишвар иқболи нек ва зиндагии босаодат орзу менамоям. мардуми шарифи Тоҷикистон ҳар сол ин санаи таърихӣ, яъне 6 ноябрро бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва ифтихори ватандорӣ ҷашн мегиранд. зеро маҳз ба шарофати амалӣ гардидани меъёрҳои ин санади сарнависоз ҷомеаи мо аз давраи бисёр душвори таърихӣ раҳоӣ ёфта, дар ҳамаи соҳаҳо тадриҷан ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардид ва имрӯз ба сӯи фардои боз ҳам ободу осуда бо қадамҳои устувор пешрафта истодааст. гузашти солҳо собит намуд, ки роҳи пешгирифтаи мардуми соҳибфарҳангу тамаддунсози тоҷик ҷиҳати бунёди давлати демокративу ҳуқуқбунёд ва дунявиву иҷтимоӣ ки дар Конститутсияи давлати соҳибихтиёри тоҷикон дарк шудааст, ягона роҳи дуруст ва таҷассумкунандаи манфиатҳои миллӣ, таконбахши рушди бонизоми давлат ва таъминсозандаи зиндагии орому босуботи ҷомеа мебошад. бунёди ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва иҷтимоӣ мақсад ва вазифаи асосии давлат буда, кафолати амалӣ гардидани онҳо дар Конститутсия муқаррар карда шудааст. дар натиҷаи фаъолияти шабанорӯзии ҳукумати мамлакат, пуштибонии мардуми Тоҷикистон ва дар асоси ин меъёри конститутсионӣ дар як давраи нисбатан кӯтоҳи таърихӣ сохти конститутсионӣ барқарор гардид ва дар кишвар сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ, амният ва тартиботи ҳуқуқиву ҷамъиятӣ таъмин карда шуд. фазои орому осоиштаи кишвар дар навбати худ барои рушди бонизому устувори иқтисодиву иҷтимоӣ дар мамлакат шароит фароҳам овард. чунин шароит ба он мусоидат намуд, ки дар кишвар ҳазорҳо корхонаи хурду миёна ва бузурги саноатӣ сохта ба истифода дода шуд. барои ҳамватанонамон садҳо ҳазор ҷойи нави корӣ
مهیا گردید و سطح زندگی مردم شریف تاجیکستان زینه به زینه رو به بهبودی نهاد. در کنستیتوسیا درج گردیدن پرینسیپ های دموکراتی به ما امکان داد که خود را به جامعه جهانی همچون مردمی دارای تاریخ و زبان و فرهنگ باستانی و صاحب عنعنه‌های دیرینه دولتداری معرفی نماییم. تغییر و علاوه‌ای که با در نظر داشت تحولات و دیگرگونی‌های حیات جامعه برای رایپرسی عمومی خلقی به کنستیتوسیا وارد گردیدند، ساختار، مضمون و محتوا و معیارهای این سند مهم را تکمیل داده برای باز هم توسعه بخشیدن به روندهای دموکراتیک کنانی حیات جامعه، تحکیم اساسهای کنستیتوسیونی حاکمیت دولتی، تکمیل نظام قانونگذاری کشور و به سندهای از جانب عموم پذیرفته شده مطابق گردانیدن معیارهای کنستیتوسیونی مساعدت نمودند. ضمناً باید گفت که تاجیکستان در بین دیگر کشورهای پساشوروی یکی از اولین ها شده کنستیتوسیای خود را برای رایپرسی عمومی خلقی قبول نمود. یعنی کنستیتوسیای ما با رای خود مردم تاجیکستان قبول کرده شد. خاطررسان می سازم که یکی از سببهای اساسی سرزدن رویدادهای فاجعه بار سالهای 90 عصر گذشته در تاجیکستان ما دغلانه پایمال گردیدن طلبات کنستیتوسیا و قانونهای آن دوره بود. از این رو تاجیکستان با مسئله رعایت دقیق معیار و مقررات کنستیتوسیا و قانونهای عمل کننده اهمیت جدی می‌دهد. بنابراین ما باید با کنستیتوسیا همچون سند مقدس و برنامه اساسی فعالیت دولت و زندگی جامعه مناسبت نماییم. آموختن، دانستن، احترام گذاشتن و رعایت نمودن کنستیتوسیا این سند سرنوشت‌ساز وظیفه هر یک شهروند کشور از خرد تا بزرگ می باشد. زیرا کنستیتوسیا پایه‌های دولت ما را استوار نگاه می دارد و راه ما را به سوی جامعه پیشرفته، دولتی ترقی کرده و زندگی آباد و آزاد هموار می سازد. خصوصاً در شرایط پرتضاد جهانی شوی و وسعت گرفتن تهدید و خطرهای معاصر که می توانند استقلال ملی و امنیت دولت و جامعه ما را خللدار سازند، ما باید با احترام کنستیتوسیا و رعایت حتمی معیارهای آن همچون تامین کننده اساسهای نظام سیاسی و حقوقی کشور اهمیت اولین درجه دهیم. امسال مردم تاجیکستان جشن مقدس و بزرگ ملی 30 سالگی استقلال دولتی خود را با وسعت بی‌سابقه کارهای آبادانی و سازندگی، دستاوردهای بزرگ و مهمتر از همه در شرایط صلح و ثبات کامل و وحدت ملی تجلیل کردند. ما در دوران استقلال با وجود مشکلات و مانعهای زیاد با تکیه به کنستیتوسیای خود دولت بنیاد نمودیم که در آن صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی پایدار بوده. مردم به امروز آینده خود دلپرانه نظر میکنند و در فضای صلح و آرامی زندگی بسر میبرند. باور دارم که شهروندان تاجیکستان در آینده نیز سعی و کوشش میکنند که با زحمت صادقانه و اهلانه در آبادی و پیشرفت وطن عزیزمان، ترقیات دولت و باز هم بهتر گردیدن شرایط زندگی هر یک عائله سهمی ارزشمند دارند.
وظیفه جانی و ایمانی هر یکی ماست که دستاوردهای بزرگ ملی و دولتی را تحکیم و تقویت بخشیم و آینده درخشان وطنمان را با کار و فعالیت صادقانه و صافدلانه یعنی با دستان خودمان سازیم. با ارزش و معیارهای کنستیتوسیا ارج گذاریم و در اساس آن برای رسیدن به هدفهای سازنده امان کوشش نماییم. بار دیگر همه شما هموطنان گرامی را به افتخار روز کنستیتوسیا تبریک و شادباش گفته و خاندان هر یک شما وقت و سعادت، آسایش و آرامی و با تاجیکستان بیشتر آسایمان پیشروی های باز هم بیشتر آرزو می نمایم. روز کنستیتوسیای تاجیکستان صاحب استقلال مبارک باشد هموطنان عزیز. тоҷикистон дар иҷлосияи 39-уми шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон ки рӯзи гузашта баргузор гардид ба таври маҷозӣ иштирок намуда гузориши миллии ҷумҳурии тоҷикистонро вобаста ба иҷрои тавсияҳои кишварҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид ироа намуд. роҳбарони вазорату идораҳои марбутаи давлатӣ дар вазорати адлияи мамлакат ба таври онлайнӣ дар ин иҷлосия ширкат карданд. ҷузъиёт дар гузориши ҳамкорони мо. 4 ноябри соли 2021 доир ба баррасии гузориши миллии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба иҷрои тавсияҳои давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон тибқи расмиёти шарҳи универсалии даврӣ барои солҳои 2017-2020 дар иҷлосияи 39-уми шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон дар шакли маҷозӣ дар бинои вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи видеоконференсионӣ баргузор гардид. ҳайати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии вазири адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, намояндаи дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарони аввали вазоратҳои корҳои хориҷӣ, корҳои дохилӣ, фарҳанг, маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаҳои кор бо ҷавонон ва варзиш, дин, танзими анъана ва ҷашну маросим, кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва намояндаи прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии тоҷикистон дар кори ин ҷаласа иштирок намуд. зимни баррасии гузориш аз ҷониби давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон, дастовардҳо ва ислоҳот дар самти баробарии гендерӣ, пешгирии шиканҷа, озодии воситаҳои ахбори умма, вазъи ҳуқуқии муҳоҷирони меҳнатӣ, таҳсилот, озодии эътиқод ва дигар масъалаҳо саволҳо дода шуд. аз ҷониби ҳайати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳамаи саволҳо ҷавобҳои дахлдор дода шуда, вобаста ба пешрафту навгониҳо ва ислоҳоти фарогир дар тоҷикистон зери роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумоти муфассал пешниҳод гардид. аз ҷумла таъкид карда шуд ки новобаста аз таъсири манфии равандҳои сиёсиву иқтисодии ҷаҳон ва минтақа, паёмадҳои бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон давоми солҳои охир рушди устувор ва суръати баланди афзоиши иқтисодӣ таъмин гардид. дар натиҷаи амалисозии тадбирҳои таъхирнопазир аз ҷониби ҳукумати мамлакат устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъмин гардида, дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ тамоилҳои мусбат нигоҳ дошта шуданд. аз соли 2016 то соли 2019 афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳисоб меёна 7% солона ва дар нимсолаи якуми соли 2021 афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 8.7%-ро ташкил дод. даромади пулии аҳолӣ 2.1 маротиба, музди меҳнати номиналӣ 1.5 маротиба зиёд гардид. вобаста ба нақш ва аҳамияти фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 июни соли 2020 дар бораи пешгирии таъсири бемории сироятии COVID-19 ба соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон, дастгирии соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти мамлакат ва шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар давраи COVID-19, инчунин дигар тадбирҳои андешидашуда маълумоти муфассал пешниҳод карда шуд.
ҳамчунин тадбирҳо вобаста ба амалишавии стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030, барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, консепсияи сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018-2028, барномаи таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2030 ва дигар ҳуҷҷатҳои ба нақшагирии стратегии кишвар ба давлатҳои аъзои шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон муаррифӣ гардид. аз ҷониби ҳайати ҷумҳурии тоҷикистон таъкид карда шуд ки тоҷикистон уҳдадориҳои байналмилалии худро дар сатҳи баланд ва талаботи муқаррар гардида, инчунин дар доираи ҳадафҳои башардӯстона иҷро карда, мунтазам дар ин самт тадбирҳои муассир ва амалӣ андешида истодааст. ёдовар мешавем ки шаҳри универсалии даврӣ яке аз василаҳои муосири натиҷагирии вазъи эҳтиром, риоя ва ҳифзи ҳуқуқи инсон ба шумор рафта, нисбат ба 193 давлати аъзои созмони милали муттаҳид татбиқ мегардад. расмиёти номбурда 15 марти соли 2006 дар асоси қадномаи Ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид бо баробари таъсис ёфтани шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон ташкил шуда, ҳар як кишвар дар доираи он оид ба вазъи иҷрои уҳдадориҳои байналмилалии марбут ба ҳуқуқи инсон дар 4.5 сол як маротиба гузориш пешниҳод менамояд. ҷумҳурии тоҷикистон бори нахуст гузориши миллии худро соли 2011 аз рӯи расмиёти мазкур ба шӯрои созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон манзур намуда буд. гузориши сеюми ҷумҳурии тоҷикистон бо муваффақият баррасӣ гардида, корҳо дар ин самт минбаъд низ идома дода мешавад. имрӯз бахшида ба 27-мин солгарди Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон таҳти раёсати муовини якуми раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмадалӣ Ватанзода дар мавзӯи Конститутсия бахтномаи миллат аст конференсияи илмии амалӣ баргузор гардид. дар конференсия муовини якуми раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмадалӣ Ватанзода баромад намуда ҳозиринро ба солгарди рӯзи қабули Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуд. ҳамзамон ном бурда қайд кард ки қабули Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун рӯйдоди бузургу тақдирсоз дар таърихи навини тоҷикон бо ҳарфҳои зарин сабт гардида, нақшҳои он ҳамчун роҳнамо дар пешрафти ҳаёти ҷомеа асрҳои аср хидмат хоҳад кард. зикр рафт ки ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон арзишмандтарин дастовард барои миллату мардуми шарафгавҳари мо буда, ин неъмати давлатдории ҷиҳати таҳкими пояҳои ҳуқуқӣ зарурати қабули қонуни асосӣ, яъне Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро ба миён овард. Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон санади сиёсӣ ҳуқуқӣ, ҳуҷҷати сарнавиштсозу ифодагари азму ирода ва нияту орзуҳои неки халқи тоҷикистон буда, дар марҳилаи хеле ҳассосу мураккаби сиёсии кишвар 6 ноябри соли 1994 аз тариқи райпурсии умуми халқӣ қабул гардид. Конститутсия заминаҳои ҳуқуқии давлат, дахлнопазирӣ ва якпорчагии он, манфиатҳои миллӣ, ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷии мамлакат, асосҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷомеаи Тоҷикистон ва таҷзияи ҳокимияти давлатиро муайян сохта, муҳимтар аз ҳама инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ӯро арзиши олӣ, халқро сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ эътироф кард ва барои инкишофи минбаъдаи муносибатҳои нави ҷамъиятӣ шароити созгор муҳайё намуд. Конститутсия яке аз нишонаҳои муҳимтарини соҳибихтиёрии давлат маҳсуб гашта, хусусияти хоси давлатдории миллии соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягонаро таҷассум ва дар худ моҳияти тамоми соҳаҳои ҳаёти иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ҳуқуқии давлату ҷомеаи тоҷиконро ифода менамояд. дар робита ба таҷлили сазовори рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорату идораҳои давлатӣ ҳамоишҳои идона ҷараён доранд. хабарнигорони мо аз ҷамоматҳои идона ба муносибати солгарди 27-уми рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз пойтахти мамлакат гузориш медиҳанд. таваҷҷӯҳ кунед. ҷамоматро бо сухани ифтитоҳӣ бахшида ба рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон раиси суди олии Шермаҳмад Шоиён оғоз карда, қайд намуданд ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар таърихи навини кишвар санади воқеан таърихӣ ва тақдирсози миллат буда, он истиқлолияти давлатии кишварро дар сатҳи қонунӣ асосӣ таҳким бахшида, асосҳои сиёсию ҳуқуқӣ ва самтҳои пешрафти ояндаи онро мутобиқи меъёрҳои эътирофшудаи муосир муқаррар кард.
конститутсия ки дар марҳилаи баҳсу мураккаби сиёсии рӯзҳои аввали ташаккули давлати мустақил қабул гардид, бузургтарин дастоварди даврони соҳибистиқлолии мамлакат маҳсуб ёфта, аҳамияти муҳими таърихии он маҳз дар таъмини сулҳу субот ва ба эътидол овардани вазъи сиёсӣ дар ҷумҳурӣ мебошад. иброз гардид ки конститутсия барои таъсис ва рушди низоми ҳуқуқии мамлакат, сохтору мақомоти давлатӣ ва дар меҳвари фаъолияти онҳо қарор додани инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ӯ, манфиатҳои давлат ва шаҳрвандон, инчунин бунёди ҷомеаи адолатпарвар асос гузошта, кафолати таъмини озодӣ, адолати иҷтимоӣ ва баробарҳуқуқии ҷомеаи навини Тоҷикистон гардид. дар идомаи маҷлиси тантанавӣ судяҳои суди олӣ низ бо маърузаҳо баромад карда, аз ҷумла қайд намуданд ки таҳияи конститутсия бо ҷалби нерӯҳои ақлонӣ, бо назардошти манфиатҳои олии, миллату анъанаҳои пурғановати таърихиву фарҳангии миллати тоҷик дар самти бунёди ҷомеаи демократӣ сурат гирифта, халқи Тоҷикистон бо баробарии қабули конститутсия роҳи нави инкишофи худро интихоб намуд ки ин давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. таъкид гардид ки қабули конститутсия арзишмандтарин дастоварди мардум ва давлати тоҷикон дар охири асри гузашта ба шумор рафта, натиҷаи мантиқии талошҳои ҷомеаи адолатпарвар дар роҳи расидан ба марҳилаи тозаи рушду инкишофи хеш ва муаррифии кишвари мо ба оламиён мебошад. имрӯз дар прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳузури роҳбарият ва кормандони прокуратураи генералӣ чорабинии дона бахшида ба рӯзии қабули конститутсия доир гардид. прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон генерал полковник Адлия Раҳмон Юсуф Аҳмадзод зимни баромади хеш нахуст кормандонро бо 27-умин солгарди қабули конститутсия шодбош гуфта, аз таърихи таҳия ва қабули ин санади тақдирсоз ёдовар шуданд. таъкид карда шуд ки яке аз афзалиятҳои конститутсия таҳияи боби алоҳида оид ба ҳуқуқ озодиҳои инсон аст ва бори аввал мафҳуми инсон дар чорчӯбаи қонуни асосии давлат баррасӣ ва эътироф гардид. мутобиқи конститутсия ҳуқуқ озодиҳои инсон ҳаматарафа ҳимоя карда мешаванд ва давлат ба ин кафолат медиҳад. бо мақсади назорати риояи дақиқ ва иҷрои яхелаи қонунҳо дар қаламрави Тоҷикистон мақомоти прокуратура таъсис дода шуд. ҳолати ҳуқуқи ин мақомот дар боби 9-уми конститутсия муқаррар шудааст. бо таваҷҷӯҳ ба ин ҳар як корманди прокуратура дар амалӣ ва таҳким ёфтани меъёрҳои қонуни асосӣ кӯшиш ва талоши бештар мекунанд. тазаккур дода шуд ки меъёрҳои конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба стандартҳои байналмилалии ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда, аз меъёрҳои эъломияи ҳуқуқи башар сарчашма гирифтааст. зеро дар моддаи 1-уми боби аввали конститутсияи кишвар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати иҷтимоӣ муаррифӣ карда шудааст. эҳтиром ва риояи меъёрҳои конститутсия ва талаботи қонун, таъмини волояти қонуну тартиботи ҳуқуқӣ нишонаи беҳтарини ҷомеаи соҳибфарҳангу масъулиятшинос буда, дар навбати худ шарти муҳимтарини оромиву осоиш ва пешрафти ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат, инчунин зиндагии босаодати ҳар як сокини мамлакат мебошад. аз ин рӯ бо эътимод метавон изҳор намуд ки 27-солагии рӯзи қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҷашни мубораки миллӣ ба густариши бештари худогоҳию худшиносӣ, ваҳдати миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ, ватанпарастӣ ва ифтихори ватандорӣ ҳар як фарди бо нангу номуси Тоҷикистони соҳибистиқлол нерӯи тоза мебахшад. ҷаомади тантанавӣ ба муносибати таҷлил аз 27-умин солгарди қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорати мудофиа тибқи қавоиди доимии низомиён ба ворид намудани парчами давлатӣ, байрақи ҷангӣ ва баъд аз садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. дар ин чорабинии мазкур ҳайатҳои роҳбарию фармондеҳии вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ, намояндагони суди конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон, хизматчиёни ҳарбии дастгоҳи марказии ин ниҳоди қудратӣ ва ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ иштирок намуданд. масъулини вазорати мудофиа, намояндагони суди конститутсионӣ ва чанде аз иштирокчиёни ин чорабинии сиёсӣ ҳар яке зимни баромади хеш бо нутқи пурмуҳтаво баромад намуда, ҳама хизматчиёни ҳарбии ин ниҳоди қудратӣ ва дар симои онҳо тамоми муҳофизони ин марзу буми аҷдодиро бо ин санаи муҳим табрику таъният карданд ва қабули конститутсияро як санаи бисёр муқаддас, пурифтихор ва сарнавиштсоз дар таърихи давлатдории навини тоҷикон ва истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуданд. инчунин зимни суханронӣ иброз гардид ки конститутсия ҳуҷҷатест ки сарнавишт ва роҳи пешрафти ояндаи халқу давлатро дар тӯли 10 солаҳо муайян карда, шакли идоракунии давлат, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, мавқеи мақомоти ҳокимияти давлатӣ, муҳимтарин самтҳои рушди ҷомеа, мавқеи забон дар инкишофи фарҳанги миллӣ ва дигар самтҳои ҳаётан муҳими ҷомеа дар он хеле равшан инъикос ёфтааст.
علاوه بر این ذکر گردید که ترتیب فعالیت تنظیم خدمت حربی در قوه‌های مسلح نیز موافق طلبات و در اساس کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان براه مانده شده است. ماده 43 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان تقاضا می‌کند که حفظ وطن، حمایت منفعت‌های دولت، تحکیم استقلالیت، امنیت و اقتدار مدافعی آن وظیفه مقدس هر یک شهروند است. از این رو اظهار کرده شد که ما خدمتچیان حربی قوه‌های مسلح این وظیفه مقدس خود را منبعد نیز با حس افتخار و مسئولیت بلند از وطن و وطنداری ادا خواهیم کرد. با همین ترتیب در تمام جزء تام‌های نوهای قشون قوه‌های مسلح، قسم واحدهای علاهیده نظامی، مؤسسه‌های تعلیمی حربی و عموماً در پایگاه دیگر ساختار و اداره‌های زیرتابع وزارت مدافع جمهوری نیز به مناسبت تجلیل از 27مین سالگرد کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان کنفرانس‌های علمی عملی، میزهای مدور، چاره‌بینی‌های گوناگون سیاسی و فرهنگی و ورزشی تشکیل و براه مانده شدند. 27مین سالگرди рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро чун дигар вазорату идора ва кумитаву ташкилот дар Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷашн гирифтанд. бо ибрози андеша директори ин мақомоти давлатӣ нахуст иштирокчиёнро ба муносибати ин санаи таърихӣ табрик намуда зикр дошт ки Конститутсия санади сарнависсоз ва шиносномаи миллати тоҷик дар арсаи рушд ва нумӯи давлатдории миллӣ ҳуҷҷати асосии танзимкунандаи меъёрҳои ахлоқию ҳуқуқӣ қарору қонунҳои амалкунандаи ҷомеа мебошад. зикр гардид ки Конститутсия дастоварди мукаммали даврони соҳибихтиёрии кишвар, сарчашмаи ҳуқуқии бунёди давлати тозатаъсиси миллӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ, таъминкунандаи истиқлолият, ҳимоякунандаи ҳадафҳо ва манфиатҳои тамоми шаҳрвандони кишвар маҳсуб ёфта, дар маҷмӯъ мадраки асосӣ барои таъмини волояти қонун дар мамлакат ба ҳисоб меравад. бо истифода аз ин минбар дигар иштирокчиён оид ба таърих ва моҳияти Конститутсияи амалкунандаи ҷумҳурӣ ибрози андеша карда, таъкид доштанд ки пеш аз ҳама Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон наздик ба 13 сола дар кишвар волояти қонунро таъмин намуда, барои таҳкими сулҳу субот дар мамлакат заминаи мусоидро фароҳам овардааст. тавре иброз гардид азбаски Конститутсия ҳамчун қонуни асосии кишвар ҳамрадифи ҳаёти сиёсиву иҷтимоӣ ва иқтисодию фарҳангии ҷомеа мебошад, бинобар ин ба ин санади тақдирсоз бо назардошти манфиатҳои давлату ҷомеа тағйироту иловаҳо ворид карда шуд. илова карда нотиқон дар ҳошияи таҷлил аз рӯзи Конститутсия дар Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дигар иштирокчиён атрофи аҳамияти ин ҳуҷҷати сарнависсоз маърузаҳо пешниҳод карданд. бахшида ба рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинии роҳбарият, сардорони раёсату шуъбаҳо, собиқадорон ва ҳайати шахсии агентӣ иштирок намуданд. директори агентӣ генерал-майёри Адлия Ҳабибулло Воҳидзода бо кушодани ҷаласаи тантанавӣ зимни суханронии худ қайд карданд ки маҳз бо кӯшишу талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминаи қабули Конститутсия низоми ҳуқуқӣ дар кишвар ба марҳилаи сифатан нав ворид гардид ва ҳамаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба инобати тағйири муносибатҳои ҷамъиятӣ ва сохти демократии давлат аз нав таҳия ва қабул гардид ки ин падида дар маҷмӯъ шароити шоистаи зиндагиро барои ҳар сокини кишвар муҳайё намуд. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон санади тақдирсоз ба шумор рафта аз истиқлолияти воқеӣ ва ваҳдати ҷовидона дар Тоҷикистон башорат медиҳад. дар рафти чорабинии мазкур кормандони ҷавони агентӣ оид ба қабули Конститутсия ва моҳияти он баромад намуданд. сипас як қатор кормандони фаъол бахшида ба рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо рутбаҳои навбатӣ ва мукофотҳои соҳавӣ сарфароз гардонида шуданд. дар сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ вобаста ба солгарди 27-уми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон маҷлиси тантанавӣ баргузор шуд. дар кори ҷамъомад роҳбарияти сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, ҳайати шахсӣ ва кормандони мақомот иштирок варзиданд. сардори сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи мамлакат Мансурҷон Умаров дар оғози чорабини ҳозиринро таҳният гуфта, қабули ин ҳуҷҷати тақдирсозро ба талошу ҷонбозиҳои миллати тоҷик дар солҳои аввали соҳибистиқлолии Тоҷикистон алоқаманд дониста дастоварди давлат арзёбӣ кард.
тазаккур дода шуд ки қабули аввалин конститутсияи замони соҳибистиқлолӣ 6 ноябри соли 1994 барои бунёди мамлакати ободу пешрафта, таъмини амнiyatu осоиш, сулҳу озодӣ ва рушду инкишофи ояндаи кишвари тоза истиқлол замина гузошт. дар ин санади муҳими тақдирсоз арзишу манфиатҳои миллӣ, муносибот ва фаъолиятҳо ба танзим ва ҳадду марзи асосии ҳуқуқию қонунӣ барои шаҳрвандони мамлакат мушаххас гардидааст. дар ниҳояти чорабинии тантанавӣ ба ифтихори солгарди 27-уми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор хизматчиёни сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо рутбаҳои навбатии ҳарбӣ қадрдонӣ шуданд. ҷамъомади тантанавӣ ба ифтихори солгарди 27-уми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кумитаи меъморӣ ва сохтумони назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарияти кумита, вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Гулбаҳор Назирӣ ва кормандони дастгоҳи марказиву сохторҳои зертобаи ин сохтори давлатӣ сурат гирифт. Нотиқон аснои суханронӣ зикр доштанд ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон раҳнамоест барои имрӯзу фардои давлату миллат. чун бахтномаи сарнавиштсоз моро ҳифз мекунад ва сӯи ояндаи неку дурахшони Тоҷикистони соҳибистиқлол мебарад. таъкид рафт ки 27-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҷашни мубораки миллӣ ба густариши бештари худогоҳиву худшиносӣ, ваҳдати миллӣ, ҳисси ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ифтихори ватандории ҳар фарди бо нангу номуси Тоҷикистони соҳибистиқлол нерӯи тоза мебахшад. дар ҷамъомади тантанавӣ зикр гардид ки ин дастоварди бузург, қабули Конститутсия ҳамчун шоҳсутуни устувори давлатдорӣ ба шарофати кӯшишу талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукмфармо будани сулҳу субот дар ҷомеа муяссар гардид. ширкаткунандагони ҷамъомади идона ба ифтихори солгарди 27-уми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кумитаи меъморӣ ва сохтумони назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлили ин санаро барои ҳар сокини мамлакат шарафи бузург ва нишонаи соҳибватанӣ арзёбӣ намуданд. роҳбарият ва кормандони ширкати саҳомии холдингии кушодаи Барқи Тоҷик бо баргузор намудани ҷаласаи тантанавӣ 27-солагии рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро қайд намуданд. дар ин ҷамъомади идона роҳбарону намояндагони Кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи қасабаи кормандони соҳаи энергетикаи Тоҷикистон, ҷамъиятҳои саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ ва шабакаҳои тақсимоти барқ иштирок намуданд. қайд гардид ки дар солҳои аввали истиқлолият ки ҳанӯз ягон заминаи ҳуқуқӣ фаъол набуд, таҳия ва тасдиқи Конститутсия кори осон набуд. дар ҷараёни таҳия, мувофиқасозӣ ва тасдиқи матни Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳсу мунозираҳо зиёд буданд. новбаста аз ин санади олии кишвар бо матни комили худ тасдиқ гардид ва то имрӯз ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандони Тоҷикистонро таъмин менамояд. Конститутсия Ҷумҳурии Тоҷикистонро давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона эълон намуд ки он бузургтарин дастоварди сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва маънавии миллати сарбаланди тоҷик дар марҳилаи рушди ҷамъият ба ҳисоб меравад. нотиқон иброз намуданд ки дар кишвари мо маҳз ба шарофати Конститутсия ва дар заминаи амалӣ гардидани меъёрҳои он фазои орому осуда, волояти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ барқарор ва барои рушди бонизоми иқтисодиву иҷтимоии давлат шароити мусоид муҳайё гардид. қабули нахустин Конститутсияи давлати соҳибистиқлоли мо рӯйдоди дорои аҳамияти бузурги тарихиву сиёсӣ буда сарчашмаи соҳибистиқлолии миллат ва пойдории давлати миллӣ маҳсуб меёбад. бо ҳамин суханон ҳамоиши илмии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. тадбири мазкур бахшида ба 27-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон зери унвони Конститутсия сарчашмаи суботи ҷомеа ва пойдории давлати миллии тоҷикон доир гардида, дар кори ҳамоиш роҳбарияти вазорат, намояндагони кумитаву ташкилотҳои давлатӣ ва дигар ҳуқуқшиносону шахсони расмӣ иштирок намуданд. тавре таъкид гардид Конститутсия ҳамчун бахтномаи миллат 6 ноябри соли 1994 тариқи райпурсӣ қабул гардид ва нақши он дар пешрафти давлат ва таъмини адолат арзанда аст. сиёсатшиносон ҳамчунин дар навбати худ Конститутсияро ҳамчун ҳуҷҷати муҳими давлат рабт дода иброз доштанд ки Конститутсия баробарии ҳамаро дар назди қонун эълон намуда барои бунёди ҷомеаи воқеан демократӣ ки дар он халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ мебошад, шароити мусоид фароҳам меорад. ҳамин гуна як чорабинии идона бахшида ба қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе доир гардид. дар кори ҳамоиш иштирокдорон доир ба муҳимияти ин ҳуҷҷати тақдирсоз ибрози сухан карда, таъкид доштанд ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдирсоз буда ҳамаи паҳлӯҳои ҳаёт ва фаъолияти инсон, сохторҳои давлатӣ ва ҷамъиятиро дар бар мегирад ва роҳи рушду пешрафти давлати тоҷиконро барои садсолаҳо муайян кардааст. дар фарҷоми ҳамоиш миёни маърузатчиён ва иштирокдорон мубодилаи афкор сурат гирифта, як қатор фаъолони ҳизби пойтахт бо ифтихорнома ва сипосномаҳои ҳизбӣ қадрдонӣ шуданд.
امروز همچنین در агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон бахшида ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиш доир гардид. дар кори он кормандони масъули раёсати агентӣ, роҳбарони марказҳои хизматрасониҳои иҷтимоӣ шаҳру навоҳии мамлакат ва мудирони бахшҳои зертобеи агентӣ иштирок намуданд. дар оғози ҷаласа аз хусусияти тадбирҳои ҳукумату давлати тоҷикистон баҳри дастгирию кӯмаки ҳамаҷониба ба табақаи ниёзманди аҳолӣ ба хусус маъюбон сухан рафта зикр гардид ки маҳз конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ин раванд имконияту шароити мусоидро барои ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои ашхоси осебпазир фароҳам сохт ва имрӯз маъюбону бепарасторон зери таваҷҷӯҳу ғамхории пайваста қарор доранд. ҳамзамон дар ҷаласа вобаста ба татбиқи барномаю лоиҳаҳои соҳавие ки барои ҳалли масоили иҷтимоии ниёзмандон равона шуданд ибрози назар карда шуд. аз ҷумла тавонбахшии кӯдакони маъюб, фарогирии онҳо ба таҳсилу касбомӯзӣ, кӯмакҳои ҳуқуқӣ, моддӣ, равонӣ ва ғайра дар татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат муҳим арзёбӣ гардиданд. зикр шуд ки дар доираи талаботи қонуни асосӣ таи 30 соли истиқлолият барои ҳалли масъалаҳои бахши иҷтимоӣ ва рушд бахшидани соҳа барномаю санадҳои муҳими меъёрию ҳуқуқӣ таҳияю қабул ва мавриди амал қарор гирифтанд ва ин гувоҳи он аст ки ҷумҳурии тоҷикистон воқеан давлати иҷтимоӣ буда таъмини зиндагии арзандаро барои ҳама кафолат медиҳад. дар анҷоми ҷаласа якчанд марказҳои хизматрасониҳои иҷтимоӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятии ҳамкор бо агентӣ барои фаъолияти пурсамар қадрдонӣ гардиданд ва ба масъулин дастур дода шуд ки дар татбиқи ҳадафҳои сиёсати иҷтимоии давлат ва барномаҳои соҳавӣ бештар ташаббус нишон диҳанд. ба ифтихори таҷлил аз рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар марказҳои маъмурии ҳамаи вилоят ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамоишҳои идона ва чорабиниҳои тантанавӣ доир гардид. зимни ин тадбирҳои идона моҳияту аҳамияти конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун шоҳсутуни давлатдорӣ махсус таъкид гардид. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба гузоришҳои ҳамкорони мо. дар кохи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри бохтар ба муносибати рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши идона баргузор гардид ки дар он иштирокчиёни чорабинӣ доир ба 27 соли ин ҳуҷҷати сиёсиву ҳуқуқӣ сухан гуфтанд. раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода дар баромади худ зикр дошт ки мо бо қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба аҳли олам тавлиди давлати навини демократӣ, ҳуқуқбунёду дунявӣ, қисми ҷудонопазири ҷомеаи ҷаҳонӣ будани халқи кишварамонро эълон доштем. конститутсияи мо хусусияти миллӣ дорад, зеро он бо иродаи мардуми сарбаланди кишвар қабул гардида дар ин ҳуҷҷати муҳим суннатҳои таърихии давлатдорӣ, ғояҳои инсондӯстонаи халқи фарҳангсолори тоҷик инъикос ёфтанд. мусаллам аст ки конститутсия танзимгари ҳуқуқу арзишҳои тамоми шаҳрвандон аст. имрӯз мардуми тоҷик, тамоми шаҳрвандони тоҷикистон дар асоси ҳамин конститутсияи давлатӣ ҳуқуқҳои худро риоя мекунанд, аз рӯи ҳуқуқҳои шаҳрвандии худ амал мекунанд ва ҳар як банди конститутсия бобҳои он тамоми он барои ҳамин дастгирии халқ мардум нигаронида шудааст ва ман имрӯзи таърихиро, ин санаи таърихиро ба тамоми мардуми тоҷик сидқан шодбош мегӯям. нотиқон зимни баромади хеш зикр доштанд ки қабули конститутсияи тоҷикистони соҳиби истиқлол аз ҷумлаи муҳимтарин рӯйдодҳои таърихи навини халқи тоҷик ва дастоварди бузурги мардуми кишвар мебошад. таҷрибаи қабули конститутсия дар давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла дар тоҷикистони мо баръало нишон медиҳад ки он ҳамчун ҳуҷҷати бисёр муҳими сиёсӣ ва санади олии ҳуқуқи боистиқлоли давлатӣ робитаи ногусастанӣ дорад. ёдовар бояд шуд ки қаблан дар шаҳру навоҳии вилоят даври якум ва даври вилоятии озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи доноӣ китобат тоҷикистон ватани азизи ман ва илм фуруғи маърифат баргузор шудаву ҷамъбаст гардида буданд. дар идомаи чорабинӣ идона бахшида ба рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ғолибони озмунҳои мазкур бо сипосномаву тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. фарҳанги китобдориву китобхонӣ яке аз рукнҳои муҳими фарҳангу маданияти мардуми форстоҷик ба шумор меравад. боиси бисёр болидарӯҳист ки иқдоми пешгирифтаи сарвари давлатамон дар мавриди эълон гардидани озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. илм фуруғи маърифат. тоҷикистон ватани азизи ман аз ҷониби тамоми қишрҳои ҷомеаи тоҷикистон истиқбол ва ҳамовозии гарм ёфта сол то сол теъдоди иштирокчиёни озмунҳо меафзояд. зикр кардан ба маврид аст ки озмунҳои ҷумҳуриявӣ бо мақсади баланд бардоштани донишандӯзӣ, завқи китобхонӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои милливу фарҳангӣ равона гардида, иштироки фаъолонаи хонандагону донишҷӯён ва сокинони касбу кори гуногуни шаҳру навоҳии вилояти Хатлон дар онҳо хели назаррас арзёбӣ гардид.
در دوره چهارمین‌های بخش کار با جوانان و ورزش در ناحیه واسع بخشیده به 27مین سالگرد روز قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان تحت عنوان کنستیتوسیا سرچشمه بخت و سعادت ما همایش ولایتی برگزار گردید. در این چهاربینی جانشین رئیس ناحیه واسع در برآمدشان قید نمودند که کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان قبول گردیده ساکنان شرفمند کشور در این سال تاریخی 3 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان 27مین سالگرد روز قبول این سند مهم سرزمین‌ساز را استقبال می‌گیرند. سپس نمایندگان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه واسع گیرندگان استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جانشین رئیس ریاست کار با جوانان و ورزش در ولایت خطلون در معروضه اشان عاید ماهیت کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان و نقش آن در رشد ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی مملکت حمایت حقوق و آزادی‌های شهروندان برآمد کردند. چهاربینی تنتنوی روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهرینو با حضور نمایندگان کسب و کار گوناگون، سابقه‌داران و فعالان برگزار گردید. نخست رهبران ناحیه شهرینو به سخن برآمده قید نمود که در حقیقت در تاریخ دولتداری تاجیکستان صاحب استقلال 6 نوامبر همچون روز قبول کنستیتوسیا سرقانونی جمهوری تاجیکستان ابدا ثبت گشته سال 27 است که آن را چون جشن خاطرمانی تاریخی و روزی فرخنده تجلیل می‌نماییم. نخستین مرتبه در تاریخ دولتداری تاجیکان به طریق رای‌پرسی عمومی خلقی کنستیتوسیا سرقانونی جمهوری تاجیکستان قبول گردید که خلق تاجیکستان خود را با افتخار جزء جدا نشونده جامعه جهانی در نزد نسل‌های گذشته، حاضرای آینده مسئول، پشتیبان صاحب اختیاری دولتی خود، احترامگذاری حقوق و آزادی‌های شخص و استقلالیت دولت‌های جهان، تحکیم بخش دوستی تمام خلقیت و ملت‌ها و بنیادگری جامعه عدالت‌پرور اعلام داشتند. همچنین در این چهاربینی به سابقه‌داران و فعالان و به شخصان در کار شایسته از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهرینو سپاسنامه تقدیم کرده شد. برنامه تئاتر کننده شده شعبه فرهنگ ناحیه شهرینو که از شعر و ترانه، رقص‌های جالب، سرود و موسیقی دلنواز و صحنه‌های تماشاباب عبارت بود، پسند همگان گشت. اینچنین در چهاربینی مطربان و سرانندگان کشور اشتراک نموده با پیشنهاد ترانه‌های وطن دوستانه که انسان را به حفظ و پاس داشتن نعمت بی‌بهای زمان صاحب استقلالی تلقین می‌نماید، خاطر حاضرین را شاد گردانیدند. در دوره هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با سرعت مملکت اقتدارهای نوی استحصالی روی کار آمده کارگاه و کارخانه‌های موجود صنعتی در اکثر شهر و ناحیه‌ها برقرار کرده می‌شوند. چون این حالت در ناحیه رشت نیز به مشاهده می‌رسد که آن وسیله مهمی با جای کاری دائمی تامین کردن شهروندان محسوب می‌یابد. در همین خصوص همکاران ما اطلاعی بیشتر دارند. در شبکه کارخانه آربرابی ناحیه رشت از حساب اجنسی ذخیره‌های مادی دولتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان کارگاه استحصالی مکرون مورد استفاده قرار گرفت. اقتدار کارگاه استحصالی در یک شبانه روز زیاد از 10 تن مکرون خشک را تشکیل می‌دهد. تجهیزات کارگاه مذکور از خارج مملکت به ناحیه رشت وارد شده است. کارگاه مذکور برای تامین بازارهای ناحیه‌های منطقه رشت پیش بینی شده در آینده موازنه نرخ نمودهای گوناگون مکرون را در منطقه نگاه می‌دارد. خرسندی‌آور است که امروز در شفت کارخانه آلبراری باز یک کارگاه استحصالی مکرون استفاده داده شد. همزمان در کارگاه 7 نفر با جای کار خوب دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. اقتدار استحصالی کارخانه 2 تانه را در یک شبانه روز تشکیل داده و در آینده نقشه دارند که اقتدار استحصالی زیاد نماید و منطقه را با محصولات خودی تامین نماید. کارگاه استحصالی مکرون در ناحیه رشت در اساس نقشه چهاربینی‌های 30 سالگی استقلالی دولتی مورد بهره برداری قرار گرفته در آن 7 نفر ساکنین ناحیه به جای کاری دائمی تامین گردیدند. کارمندان ریاست کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در یکجایگی با سرحدبانان در ولایت خطلون ضمن یک عملیات فوری در منطقه نزد سرحدی ناحیه فرخار گروه ترانسمیلی نشع جلاب را آشکار نموده از آنها به مقدار مخصوصاً کلان مواد گوناگون نشع‌آور و سلاح و مهمات جنگی مصادره کردند. تفصیلات در گزارش نوبتی ما. قاچاق غیرقانونی مواد مخدر یکی از خطرهای جدی برای نسل انسانیت باقی مانده به واسطه به سالمی نسل جوان
آرامی و ثبات و رشد اقتصادی و اجتماعی جامعه تهدید می نماید. جنایت مذکور یکی از سرچشمه‌های اساسی مبلغ‌گذاری تشکیلات‌های تروریستی و اکستریمیستی و گروه‌های متشکل جنایتی می باشد و پیامد تجارت و پهنسازی این زهر انسانکش میلیون‌ها عائله جامعه بشری را با درد فراق، اذیت و بدبختی گرفتار می سازد. با مقصد راه اندازی مبارزه به امان با این جنایت، فعالیت شبانه روزی کارمندان مقامات امنیت ملی جمهوری تاجیکستان و قشون‌های سرحدی آن در مرز دولتی پیوسته تقویت داده می شود. شب 4 به 5 نوامبر سال 2021 در منطقه نزدیک سرحدی ناحیه فرخار ولایت خطلان، گروه 10 نفره ترانسمیلی قاچاقبران افغان با راهبری شانظر ولد حضرت گل تخمینا 35-40 ساله ساکن قریه مسازعی ولسوالی در قد ولایت تخار جمهوری اسلامی افغانستان سرحد دولتی را به طور مسلحانه عبور نموده وارد حدود مأموری جمهوری تاجیکستان گردیدند. گروه مذکور مقدار حجما کلان مواد مخدر را با خود انتقال داده مقصد داشتند که آن را به شریکان جنایتیشان در قلمرو تاجیکستان دسترس نمایند. در نتیجه گذرانیدن عملیات مخصوصی کارمندان مقامات امنیت ملی و گروه زود عمل قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان، دسته قاچاقبران افغان و مسیر حرکت آنها در حدود تاجیکستان در کوتاه‌ترین مدت آشکار کرده شد. قاچاقبران کشور همسایه با آگاهی گروه اپراتیوی در خصوص ایستادن و تسلیم شدن اطاعت نکرده از تمام نمود سلاحی در اختیارشان قرار داشته آتش کشادند. در نتیجه عملیات و آتش جوابی قوه‌های امنیتی 1 نفر قاچاقبر بی‌ضرر گردانیده شده. اعضای باقی مانده آن با استفاده از تاریکی شب به حدود افغانستان پناه بردند. هنگام گذرانیدن تحقیقات تفتیشاتی و از نظر گذرانی جای حادثه، جسد 1 قاچاقبر افغان، 1 عدد سلاح آتش فشانی تمغه AK-74، 2 عدد تیردان با 53 عدد تیرهای قطرشان 7.62 میلیمتر، 1 عدد تپانچه تمغه گلاک با 43 عدد تیر و زیاده از 135 کیلوگرم مواد مخدر نوع افیون و حشیش دریافت و مصادره کرده شد. عاید به حالت مذکور با دسترسی ماده های 200 قسم 3، 335 قسم 2، 195 قسم 2 و 289 قسم 4 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده. تفتیشات پیشکی ادامه دارد. طوری می‌بینیم قاچاقبران جنایت پیشه امروز به جزای سزاوار روبرو گشتند. شمشیر قانون و عدالت نگذاشت که آنها اعمال ضد انسانی خود را عملی سازند. قاچاق، تجارت غیر قانونی، پهنسازی مرگ سفید را ادامه دهند و هزارها جوان را در نقطه‌های گوناگون سیاره از حیات محروم سازند. اهلی عائله و نزدیکان آنها را یک عمره عزادار و بدبخت گردانند. هر یک جنایتکار داخلی و خارجی که با نیت‌های بد سرحد دولتی جمهوری تاجیکستان را رخنه می‌سازد، به یک پارچگی، ثبات و آرامی وطن عزیز ما به امنیت ساکنان آن تهدید می‌کند. آگاه باشد و بداند که دیر یا زود حتما در نزد قانونگذاری جمهوری تاجیکستان پاسخ خواهد.